фақат хубӣ мемонад дар ҳамин дунё. намедонем пагоҳ чӣ мешавад. барои аввал имрӯз хубӣ кунем, пагоҳ ҳастем нестем, аллоҳ медонад. Салом алейкум апо. Салом алейкум ако, додаро, апо, хоҳаро. ман модари ами бачаак дар шаҳри Екатеринбург дар больницаи Сораковой номери 1. 16 рӯз шуд бачаакам бепулховай дакме надорад. духтуро ай рӯзи душанбе пага рӯзи душанбе ай рӯзи душанбе 25,000 гуфтест ян рӯзи ховравиша. ба кӯмаки шумо ниёз дорам. намехоҳам ки бачаакам зинда аппаратоша бикушанд. зарраи ам боша умед дорам ки зинда мемонад. тасб судороги додагиаша шок дағалтидагия дар майнаи сараш менингит меган. дар реаниматсиони ховай.